наврӯзатон муборак шавад. Раҳмат. мо омадем ки аз шумо пурсем чӣ тавр шумо наврӯзро пешвоз гирифта истодед ва дар ҳамин рӯз чӣ хел хӯрокро шумо дар хонаатон тайёр мекунед? Ман намедонам. Занама пурс. мебахшед, мо бинандагони гиромӣ ба назди кадбонуи ана ҳамин хонадон меравем. ассалому алайкум дугонаҷони азиз, наврӯз муборак бошад. Раҳмат, ман раҳмат дида истодам дугонаҷон. ки шумо имрӯз таоми миллӣ пухтед. Оша ба фикрам. Ош. Ош. ҳозир албатта мо бо барнома бо бинандагон ин ошро мечашем. Не мумкин не. Чӣ? Ина заҳр шай дугонаҷон. Барои додаҷон. заҳр. Раҳмат. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи наврӯз муборак. Астан меравем. Гиред дадош. Ош шавад. Хӯред. дугонаҷон, мебахшед як дақиқа. ман дида истодам ки шавҳаратон ҳамон оша хӯрдосину, лекин ягон чӣ нашудааст. тинҷӣ бошад ми барои чӣ? овай заҳр гуфтед ку. намедонам дугонаҷон. ин ҳозир мардако оҳанам ҳазм мекунад. Ош шавад. Хӯред. мебахшед ана ҳамин таврам мешавад дугонаҳо.